Баландтарин нафақа дар ҷумҳурии мо кӣ мегирад? Солҳои пеш аз нафақаи аз ҳама баландтарин ҳам соҳибкорон мегирифтанд. Баъд масалан дар ҷумҳурӣ нафақаи баландтарин як корманди Содиротбанк Назаршоева мегирифта нафақаи вашон. Ин рақамҳо шумо ҳастанд? 16 000, зиёда аз 16 000. Зиёда аз 16 000. Нафақаҳои аслии пешина, рости гап, ҳозир баландтарин ҳамин соҳибкорон мегирифтанд. Ин мутаассифона баъде ки қонун тағйир ёфт, ҳамин чиз баръакс шуда истодааст. Ҳозир нафақаи аксарияти соҳибкорони мо қариб ки ба андозаи иҷтимоӣ баромада истодаанд ва дар ин самт бояд ака мо корҳои фаҳмондатиро бурданмо дар кор, ки ҳамин соҳибкоро аллакай фаҳманд, ки бояд ба ғайри аз он ки мисол дар шакли патент фаъолият мекунанд, хоҷагии деҳқонӣ аст ё дигараш, андози иҷтимоиша ҳатман бояд ҳисоботаша дар мақомоти маҳаллии мо ба қайд гиранд, ки ояндада нафақа баромадан кӯмак мерасонад. Масъалаи қисмати дуюми саволи шумо, ки дар бахши шартномавиҳо, ҳамин тамоми аксарият корхонаҳо вақте ки шартномаҳоям ки мебанданд, андози иҷтимоии онҳоро ҳатман ҳисобӣ мекунанд. Вақте ки корхона андози иҷтимоиро ҳисобӣ кард, аллакай вай шаҳрванд дар вақти таъини нафақа аз ин чи бархурдор мегардад. Яке агар шартномаҳо яктарафа бошаду андози иҷтимоӣ пардохт нашавад, ин чиз аз вай дур мемонад. Барои ҳаминам вақте ки шумо фаъолияти шартномавӣ дар ягон ҷо ки вай кардед, тавсия додан дар кор, ки бояд ҳамин нафақаҳои мо ҳатман андози иҷтимоиш пардохт шавад. Устод, ҳамин 16 000, 16 000 гуфте, аз ҳисоби чӣ мегирад? Ребят, подождите, она получала, это было 3-4 года тому назад, да. Назаршоева, это было 3-4 года тому назад. Сейчас кто получает самую высокую, вопрос так звучал, коллеги, кто сейчас получает самую высокую пенсию? Вот самый высокий. У нее же до сих пор же 16 тысяч. По новой назначению пенсии, вот, ну, исходя из фактической работы, никто такой высокой пенсии не получает. Больше 10 тысяч пока никого нет. Только она одна. Только она одна? Ну, она, я говорю, она же по старому закону была назначена, и вот получается у него это. Если бы сейчас по новому закону перерасчет сделали, никто такой высокой пенсии То не есть получит. Сейчас она получает 16 тысяч, Да, правильно? Потому что он, он Перерасчет не сделали. Не, оно и так стоит, потому что раньше его назначили в пенсии. Они Он обратной силы не имеет.